ноҳияи зебоманзари файзобод, ноҳияе ки дар мавсими баҳор қабои сабзпӯше дошта, бо манзараҳои дилрабо ва обҳои мусаффояш касро мафтуни хиш месозад. ноҳияи мазкур аз пойтахти кишварамон шаҳри душанбе на он қадар дуртар ҷой гирифтаасту бо вазиши шамоли сардаш миёни ҳамагон маҳбубият дорад. маркази ноҳияи файзобод шаҳраки файзобод аст. ноҳияи файзободро бо шахсони мӯътабараш аз ҷумла бо сароиндаҳои хушсадо ва чеҳраҳои номдораш хуб мешиносанд. мин ҷумла ин диёри зебои ватан ҳамчун макони паҳлавонпарвар буда дар даврони соҳибистиқлолии кишвар дар ноҳия аз ҷониби ҳукумати ноҳия дар якҷоягӣ бо соҳибкоронаш толорҳои муосир ва майдончаҳои варзишӣ бунёд гардидааст. яке аз паҳлавононе ки ҳоли ҳозир дар авҷи дурахш аст, ин Маҳмадшариф Наҷмиддинов аст. паҳлавоне ки бо лақаби хирс ӯро мешиносанд ва миёни мардум бисёр ҳам шӯҳрат дорад. агар шумо дӯстони азиз файзободро бо шамоли форамаш дӯст доред, пас медонед ки партофтҳои ин паҳлавони ноҳияи файзободӣ ба мисли сурати шамоли ӯ хеле ҳам гуворо ва дилрабоанд. атрофи шаҳракро деҳаҳо ташкил медиҳанд ки яке аз чунин маконҳо деҳаи хоҷамард маҳсуб мешавад. деҳа надуртар аз маркази шаҳраки файзобод ҷой гирифтаасту бо маконҳои дилфиребаш фарқкунанда аст. дар ин деҳот қаҳрнамони барномаи навбатӣ мо зиндагӣ мекунад. 3 сол муқаддам мо барномаеро доири ин паҳлавони файзободӣ омода карда будем. он вақтҳо фасли сармо буд ва табиат тамоман бо ҷомаи сафедаш фарқкунанда буд. шамоли сарди он мавсими сармо моро ба кӯҳу теппа мебурд. ин зодгоҳи паҳлавони ҷавону умедбахши ин диёр Муҳаммадшариф Наҷмиддинов аст. дар барномаи гузашта аз қаҳрамонӣ ӯ дар гӯштини самбо ва ҳамчунин чанде аз гӯштинҳои он вақтаашро намоиш дода будем. файзобод макони файзрез аст. чӣ гуное ки шумо дида истодаед дар ин дашту кӯҳ, ман машқи пагоҳи рӯзро худро анҷом медиҳам ва дар ҳар як ҳафта 3 бор ба кӯҳ пушту биёбон медавам ва варзишгаре ки дар айни тамрин агар заҳмат накашад наметавонад ки дар мусобиқа ба натиҷаҳои хос бирасад. барои ҳамин бояд варзишгар дар айни тамрин бояд азоб кашад ва ба хубӣ метавонад ки дар мусобиқа ба ҳарифонаш пирӯз гардад. ҳоло бошад мо бори дигар меравем ба зиндагӣ ва фаъолияти имрӯзаи ин паҳлавони кишвар. Маҳмадшариф аз кӯдакиш ҳамихе завқи баланде дошт ки мисол агар кӯдако 1 соат 1.5 соат машқ мекарданд, ин райзал гуво ки баровардан қим буд. фақат ай ҳама пеш меомад, аз ҳама ақим мерафт. ин даргоҳи падари Муҳаммадшариф аст. ӯро бештар чӣ дар деҳот ва чӣ дар майдони набард бо лақаби хирс мешиносанд. ном гирифтани хирс низ як ривояти аҷиби хишро дорад ки барои падар хотирмон аст. хирс мегем шаяд. бас ҳам савол пайдо шуд ки барои чӣ амир хирс меге Маҳмадшариф нигоҳ намезад. гуфтем рости гап одат кардем қатиш. дар вақти таваллуд кардан бисёр фарбе буд. хайт расми оини тоҷикои мо говрабандон меган, дар ҳамн говрабандон обе пайгар вайро дар ҳамн говра бастан қави пайкар буд. вай ҳам фарбе бузбала қави пайкар буд. ба говра кардан шуд. дар ҳамн говра бастан ҳамн тасмаи ҳамн говра ҳамн як круг бояд печони дар ҳамчи маҳкам кунӣ, ҳамн нарасид. аз ҷиҳати бузбала буданаш, фарбе буданаш нарасид. барои ҳамин инро момаша ки момаш ҳамин говрабандон ҳамн говра кардаш дар ҳамҷо ба дар ҳам пош зада ин хирсимае ин барои ҳамин банд нарасид. як банди дароз биёре. ин хирсима паҳлавон мешавад, ин хирсима чемпион мешавад. гуфта бо як мотиви ҳамин байт қадига зад ки ин паҳлавон мешавад, ин ҷаҳон паҳлавон мешавад. гуфта ҳамн кампири момаш ҳамин суханонро гуфт. аз ҳамунҷа дига дар ҳамн говра ҳам дида ҳамро хирсима ҳамин хирс рафт. ҳозир бовар кина дар ҳамн бисёр ҳолатҳое мешавад ки дар ҳамн мисол ҳавлӣ гаштаеса агар Маҳмадшариф бигумша аҳамият наметиҳад. агар гашта як бор хирсиш бигум чӣ мегӯӣ ба ман. наврасӣ ва давраи кӯдакии ин паҳлавон дар назди хона ва дар ана ҳамин айвон гузаштааст. аз ҷиҳати паҳлавонӣ ҳам деҳаи моро мешиносанд ва то ҳозир манаи Маҳмадшариф Наҷмиддинов
بگیم زنده کردم پهلوانایی که در دور پیش برآمد میکردن از ناحیه قشلاق ما مثال شأن و ناحیه را در جمهوری میبرداشتن. محمد شریف نجم‌الدینov دوباره بگیم زنده کرد. فصل سرما آنها را به تالار می آورد و با فرارسی فصل گرمی پهلوانان دیه را بر روی سبززار نزد تالار می برآورد. همین کودک چقدر که شوق و هوسش نسبت به همین کسب مثال نسبت به همین ورزش پیدا شد و چیزی که میگفت مثال برای گوشتین برای چیز ما تامین میکردیم مثال کیمان در کار بود لباس در کار بود همین شوق ما. لیکن ما همین خیلی فکر میکنم که همین حساب میکنم که اگر همین تاثیر رسانی به فرزند نسبت کسب نسبت همین مثال آینده چیدن میخواد اگر تاثیر رسانی پدر و مادر باشد فرزندان ما خیلی مثال در همین ساحه کسب خود دیگر کسب هم که نباشد و صاحب افتخار و صاحب هم چیزی خود میشود کسب خود میشود. باد و هوا و طبیعت عجیبی دارد این مکان. در همین زال جو گودکی خیرس که همینجا گذاشته از صنف سیمی دیمیش که ماش میکرد در تگی دستی ما با برتر عبد القادر درشان بداد. همین زال ده همین گوشتنی ملی تاجیکی جودو فقط در همین زلی همین قشلاق میگذاشت. با تماشای بیشتری گوشتین‌های پهلوانی نامدار وطن رسول باقیوف محمد شریف از ذوق پیشه گرفت گوشتینگیری را. با آینه نیگون نظر میانداختم رسول باقیوف را. وقتی که من اون رو در بازی‌های 2008 بازی المپی در پکین اون رو دیدم من از همون وقت آرزو داشتم که به مثل رسول باقیوف پرچم برداری وطن ملت گردم. با همین آرزوها او با دانشکده تربیت جسمانی به نام جهان پهلوان سید مومن رحیموف اوجه سپرده نام دانشجوی را سزاوار می شود. در این جریان نزد رئوف حکومت مربی جوان رفته مشق ورزی می کند. اولین دستاوردهای خویش را در همین دوره صاحب می گردد و به قله‌های بلند ورزشی می رسد. مخصوصاً به عنوان قهرمانی جهان گوشتین سامبو در همین دوره دانشجویی بود که بعد پیروزی او را با هیئت دسته در دانشکده در سطح بلند استقبال نمودند. این فینال چمپیونات جمهوری تاجیکستان اوید به گوشتین جدا در سال 2019 است. بار نخسته که برای محمد شریف میان ترانسونان برای به دست آوردن نشان طلا برآمد میکرد. رقیب قسمت فینالیش جمال‌الدین عبداللهیف بود. این دیدار به شکل شرح از لحظه های جالبش پیشکش شما میگردد. ما با داوری سهراب رحیموف شبهه نداریم. آره اکنون مبارک شود. آره این است پرتافت زیبا و رئوف حکمتوف شادی میکنه در اینجا شاگردی و محمد شریف نجم‌الدینov رقیب را با تخت پشت رفتن. با قول دیگر همون خیرس بودن خود را دلیر بودن خود را قوی بودن خود را نشان داد. اما اصلا برای عبداللهیف جمال‌الدین نیست. ببینید آره این حالت تکرار است. ببینید خیلی عالی. حتی ایپون سال 2020 و چمپیونات تاجیکستان اوید به گوشتین جدا محمد شریف نجم‌الدینov در وزن تا 73 کیلو با میدان برآمد. برای پهلوانان گوشتین جدای وزن تا 73 کیلو محمد شریف عنقریب رقیب جدید به حساب میرفت. دیدار اول با گذشت اندک وقت او را دست بالا کرد. خلیلزاده صبح‌الدین پهلوان نامور کشور رقیب نوبتی نجم‌الدینov بود. هرچند خلیلزاده نیز پهلوان خوش‌طبع بود و حتی دوری اساسی با شیدو فرق داشت، ولی در وقت علاوگی با عمل عکس الهجوم نجم‌الدینov دست بالا شد. محمد اقبال تاجوف در دوره 4-1 نهایی رقیب نوبتی بود. قریب 3 دقیقه میان آنها مبارزه بود، ولی پیروی از گوشتین رسول باقیوف اسلوب و روش رسول که آن را تا موی نگنا میبرد او را با کار برد و صاحب یک وزر شده به نیم فینال رفت.
дар марҳилаи ниманиҳоӣ ӯро Наврӯз Каримзод истиқбол кард. Наврӯз паҳлавонест, ки чӣ дар гӯштини ҷудо ва чӣ гӯштини миллӣ номдор аст. пайҳамду вазари ӯро роҳашро ба финал кушод. بسیار هم آینده درخشان دارد، بسیار هم چوبون زیرک. ببینید هر یک حرکتش ناموسته از آنی که نتیجه بخش هست یا نیست. ببینید این طرف اون سمت حرکت تلاش مسئولیت جدیت با کل انا همون ده عنصر ده عامل اساسی انا همون پیدا شوی مثل گلی فوتبال شده میروز. ببینید بسیار ببینید قدر یعنی او از امکانات ها خوب استفاده بود که ما با او احسان بگیم در حقیقت هم باید یعنی قائم شکرانов барои ба даст овардани нишони тиллоӣ бо Наҷмуддинов рақиб шуд. ин финал барои паҳлавони навҷавони кишвар медали тилло дод. Муҳаммад Шариф маротибаи дуюм дар ин вазн ба пояи қаҳрамони тоҷикистони гӯштини ҷудо баромад. аз ин пас роҳаш кушода гардид. جای سیوم موزیکا جای سیوم در وزن تا 73 کیلوگرم توشو محمد اقبال ولایت سوخ جای سیوم این ورزشگر هم بسیار در میدان امساله گوشتین جودو درخشید و جهان پهلوان میان منتخب‌های جوانان سیاره پهلوان شهرتیار کشور محمد شریف نجمیدینov صاحب مدال طلایی وزن تا 73 کیلو گردید. ин моҳи июни соли 2021 аст. ҷоми душанбе оид ба гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ. қатори дигар рақибон як набардаш бо Мирзо Ҷамилов хеле хотирмон буд. ва ҳатто рақиби номдораш баъди даст боло гардидани Муҳаммад Шариф ба хотираш каф кӯбид. Муҳаммад Шариф то финал омад ва дар қисмати финалӣ бо рақиби узбекаш Улуғбек Отамуродов даст ба гиребон шуд. як паҳлӯи ӯ ин ҷавони қавипайкаро ғолиб ва рақами як дар ин вазн кард. мухлисон ин пирӯзиро хеле хуб истиқбол карданд. бале каме вай айсоби пурқувват буд. ҳам почаи ман ҷароҳат дошт ва ман хушбахтона онро мағлуб намудам. соли ҷадиди 2022 аллакай барои Наҷмиддинов аз оғози сол бо пирӯзиҳо сар шуд. ин сужа аз баромади ин паҳлавони тоҷик дар чемпионати тоҷикистони ҷудо омода гардидааст. дар финали вазни 73 килограмм мо бархурди шогирдони ду мураббии соҳиби таҷрибаро дидем. Наврӯз Каримзод аз Фаррух Собиров касби таҷриба мекунаду Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов бошад зери роҳбарии Рауф Ҳукуматов машқварзӣ. ҳар ду ин паҳлавон таҷрибаи мусобиқаҳои байналмилалиро дар риштаҳои мухталифи гӯштин доранд ва ин рақобат албатта барои ҳар ду мушкили сипарӣ хоҳад шуд. ҳарчанд аз ҳар ду ҷониб талошҳо зиёд буд, вале ин ҷо бахт ба рӯи як кас хандид. Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов дар дақиқаҳои тиллоӣ ё голден скор Наврӯзро ба тахтапӯш афтонду унвони қаҳрамонии Тоҷикистонро соҳиб шуд. вақте ки мо ба мусобиқаҳои байналмилалӣ рафта иштирок мекунем, пеш аз ҳама бояд мо машқҳои хуб пурра аз ҷиҳати
ҷисмонӣ ва аз ҷиҳати фикронӣ омода бошем ва дар он ҷо метавонем ки пестафт бошем ва ғолибият ба даст оварем. охирон баромади Наҷмиддинов дар гӯштини миллии тоҷики ҷоми пойтахт дар мавсими наврӯз буд. барои ба даст овардани ҷоми пойтахт ҳарифи Наҷмиддинов паҳлавони тоҷиктаборе ки дар ин мусобиқот Россияро муаррифӣ мекард Моло Раҷаб Халифаев пешбарӣ шуд. ин рақобат ҳам ба суди қаҳрамони барномаи мо Наҷмиддинов ҷамъбаст шуд. ҳамадидор бо пирӯзӣ. соли 2021-22 ба ман хиёл мекунам ки соли бобарор буд ва ман дар соли 2021 ба шоҳҷоиза ноил гардидам ва соли 2022 низ дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба дзюдо ки рӯзи 10 март баргузор гардида буд, ман тавонистам сазовори қаҳрамони Тоҷикистон гардам аз намуди гӯштинги дзюдо. баъдон тавонистам ки дар мусобиқаи байналмилалие ки ҷоми Наврӯз баргузор гардид дар шаҳри Душанбе, ман тавонистам дар он ҷо бо 3 ҳарфи аз як давр озод будам, бо 3 ҳарфи худ хувозмоӣ намудам ва сазовори шоҳҷоиза гардидам. ин кӯҳупушта барои Муҳаммадшариф макони тамринҳост. аз ҳамин манзараҳои дилрабои ватан ба майдони диловарӣ баромадааст. ҳамин аст ки ин доманакӯҳҳо як ҷавони тоҷики дигарро ба ҷаҳони гӯштингирони пурзурон мебарад. мана мактабро тамом кард дар ҳамин деҳа, мана дар ҳамин деҳаи Хоҷамард ва ҳозирам машқ мекунад дар ҳамин ҷа машқ мекунад ва оянда мехоҳад ки боз ба ҳамон мусобиқаҳои байналмилалӣ рафта иштирок кунад. хай ин ҳамон шавқу ҳаваси ҳамон мисол Маҳмадшариф худаш. акн мо ба роҳи рост ва ҳидоят кардем, бо як роҳи ҳидоят кардем ки оянда мисол мекунем ки ҳамин парчамбардор бошаду ҳимоятгари ватан бошаду дӯстдори миллати халқияти худ бошад. аввалин бор Муҳаммадшариф берун аз кишвар дар гӯштини ҷудо Тоҷикистонро имсол дар Гранд-слами Гурҷистон муаррифӣ мекунад. таманниёти беҳтарини мо ки дар ми гранд-сламҳо иштирок карда ҷоҳои намоён иштирок кунад ки мо паҳлавонро дар ки яке аз вояҳои баландтарин ин олимпиада мебошад, мо дар олимпиада мехоҳем ки ҳамин Маҳмадшариф мо иштирок кунад ҷоҳои намоёнро сазовор шавад. роҳи паҳлавони ватанӣ ҳамеша роҳи мақсуд ва ҳамвор аст ки онро роҳи зафар меноманд. дар ин роҳ барои паҳлавони ватанӣ бурдбориҳо таманно дорем.